جورا عروسه تاماش بزه Зато сум дорай, брат. مجمونی شومه جنبا Дани, брат, қариб сарат пара. бачо бинед ира бинед ма чӣ сохтам Эдевна, ичи яхде. машина времени як коробкаи холӣ айку бачо ромшед ичи зура Чорчишма дев нашидай. гап зане киҷо мерем Мешава финто. бихезем мерем гап зан киҷо мефурад брай любое время любое ҷо Я минут қафо. Шид рафте. вау чай кор мекард айку Э, брат, он ҳамон арӯсе ки тира зад. Ягон гапи соз буд. духтарак хушуна мегӯи соат чандай Брат, айтаети сари маҷми. ман ягон гап безем нагуфтум ку бачо ира бинед ма чӣ сохтам бо омадӣ пеши мо чӣ хеле омадӣ бо ва омада бо Чокай шумо чорчишма. мегӯед ки пулти ма кор мекунад ва кор мекунам Ё рафтем. Биску қафо. тайёред Идоф ягон гапи соз бугӯ. Уна бо ҳамон арӯз. нима идофи чӣ намегӯ о чай трама Идоф чӣ базадар? бачо ира бинед ма чӣ сохтам Сеюм бора уже. доштиди се шапало худ Не. Чӣ хеле бачо? Бё варзом намгирӣ мерем. рафтем 4 августи соли 1994 нью-йорк харидем сияи қилес чокари тайёрӣ сарш мекунем чайфан салафан биги It's all good, baby. It was all a dream. I used to read Word Up magazine. Salt and pepper and heavy D up in the limousine. паданалату шумо чӣ хеҷадро омадем Рафтем. Песаҷа рафтан дар. рафтем брат рафтем Иҷаш ки ҷоай. Куби чӣ наистагай уҷа? иҷа голландияй Ба Голландия? қариб 200,000 гей зиндагӣ мекунад бачо ки шумо куҷо биен? ва дадани иҷа кандан дар куна тез рафтем Бачо, утхнайлич ки буд? қариб кун монаму қапан Таим пулта чӣ ба сохтӣ? Брат, майра барои ӯ сохтам ки ая одам гарени бад қасд дорам. ки қасд дорӣ ҳозир мерем ма обора задани мекунам ки Чӣ? ма обора гарени мекунам Сағира ҳами ту нестӣ? Калон шидай ку? Ман да ҳамин намефора. Мезеб нигоҳ накун. Инҷа бихай ку? иҷа биёя онаи шуморо ма Киҷо мерай, брат? Тайёрӣ? Трамп тайёр ша ҳар кӯдакҳоро задестай Ёрӣ диҳед. Как шметима иҷа? Рафтем.